салом, хабарҳои радиои озодиро аз рӯзи ҷумъа 1 апрел тақдим мекунем. дар мулоқоти президент Эмомалӣ Раҳмон ва вазири хориҷии Олмон Фрэнк-Вальтер Штейнмайер дар душанбе тамаркуз болои масоили ҳамкориҳои амниятӣ дар минтақаи Осиёи марказӣ вазъи Афғонистон мубориза бо терроризм шудааст. ин мулоқот дар доираи сафари расмии вазири хориҷии Олмон ба Осиёи марказӣ сурат гирифт. дафтари матбуоти президенти Тоҷикистон менависад, дар мулоқот масоили вобаста ба вазъи ҳамкориҳои дуҷонибаи Тоҷикистон ва Олмон, равобити ду кишвар дар доираи иттиҳоди Аврупо, созмони амнияту ҳамкории Аврупо ва дигар созмонҳои байналмилалӣ ва минтақавӣ низ баррасӣ шудааст. рӯзи 1 апрел инчунин мулоқоти Штейнмайер бо раҳбари сиёсати хориҷии Тоҷикистон Сироҷиддин Аслов ҳам баргузор шуд. Тоҷикистон ва Олмон ба таҳдидҳои ҳамсони амниятӣ аз ҷумла ба терроризми байналмилалӣ, тундгароӣ, гардиши ғайриқонунии маводи мухаддир ва ҷинояткории муташаккили фаромиллӣ рӯбарӯ гаштанд. мо нигарониҳои ҳукумати Тоҷикистонро дар робита бо қутбгирӣ ё худ поляризатсияи сиёсиву иҷтимоӣ дар кишвар дарк мекунем. аммо ба назари ман барои ҷилавгирӣ аз ин ки ин қутбгирӣ ба тундгароӣ табдил нашавад, тарафҳоро беҳтар аст ки дар баҳси сиёсӣ ба ҳамдигар дар асоси баробарӣ гуфтугӯ кунанд. рӯзи 1 апрел дар чаҳорчӯби сафари ҳайати ҳукуматии Олмон ба Душанбе як форуми иқтисодӣ соҳибкорони олмониву ҳамкорони тоҷики онҳо баргузор шуд. сарбозони собиқи пойгоҳи 201 Русия ки барои қатли ронандаи тоҷик ба зиндон маҳкум шудаанд, муҳлати ҷазои худро дар як зиндони шаҳри Екатеринбурги Русия паси сар хоҳанд кард. дар ин бора ба радиои Озодӣ дар додгоҳи ҳарбии гарнизони пойгоҳи 201 Русия хабар доданд. Илдар Сахапов ва Фёдор Басимов барои куштори ваҳшиёнаи ронандаи тоҷик Раҳимҷон Тешабоев ба 13 ва 17 соли зиндон маҳкум шуданд ва то ин охирҳо дар боздоштгоҳи рақами 1 Душанбе нигаҳдорӣ мешуданд. илова ба ин дар ин муддат ин ду нафар муваззаф мешаванд ки 1 миллион рубл зарари маънавӣ ва моддӣ ба хонаводаи ронандаи тоҷик Раҳимҷон Тешабоевро аз ҳисоби кор дар зиндон пардохт кунанд. аз ҳаҷми умумии ин маблағ 40% Сахапов ва 60% Басимов ба дӯш мегиранд. айни замон аз рӯи ҳодисаи куштори дигари шаҳрванди Тоҷикистон Шоира Ҷобирова аз ҷониби низомии пойгоҳи 201 Русия муттаҳами аслӣ баъди ташхиси ҳолати равонӣ ба Душанбе интиқол ёфт. афсари пойгоҳи 201 Иван Щербаков ки дар ин куштор муттаҳам дониста мешавад, баъди 5 моҳи ташхиси вазъи рӯҳияш аз Екатеринбург ба Душанбе оварда шудааст. ӯро дар куштори барқасдона гунаҳгор мекунанд ва табибони рус ба хулосае расиданд ки Щербаков мариз нест. рӯзи 14 апрел Маҷлиси вакилони Душанбе номзадашро ба узвияти Маҷлиси Миллӣ аз ҳавзаи 4 пойтахт пешбарӣ мекунад. аз ҳавзаи 4 пойтахт дар Маҷлиси Миллӣ, Маҷлиси болоии парлумони Тоҷикистон, Бахтиёр Худоёрзода раҳбари собиқи дастгоҳи президент намояндагӣ мекард. Худоёрзода дар поёни моҳи январ раиси комиссиони марказии интихобот ва райпурсии Тоҷикистон таъин шуд ва дигар ҳаққи узвият дар Маҷлиси Миллиро надорад. хабаргузории Азия плюс бо такя ба комиссиони интихоботӣ навиштааст ки ба эҳтимоли ғолиб Озода Раҳмон, раиси кунунии дастгоҳи раёсаҷумҳурӣ ва духтари президент Эмомалӣ Раҳмон ба узвияти Маҷлиси Миллӣ пешбарӣ мешавад. дар гузашта 3 раҳбари қаблии дастгоҳи президент маҳз аз пойтахт сенатор интихоб шуда буданд. президенти Туркия Раҷаб Таyyib Эрдуғон мегӯяд ҳамлаи рӯзи панҷшанбеи 31 март ки ҳаёти камаш 7 нафарро аз байн бурда 27 каси дигарро захмӣ бар ҷой гузошт, аз симои зишти ҷангҷӯён шаҳодат медиҳад. мошини саршор аз маводи тарканда дар назди пойгоҳи автобусҳои шаҳри ҷанубушарқии Диёрбоқир ҳангоми наздикшавии микроавтобуси нерӯҳои таъиноти хоси полис мунфаҷир шуд. зоҳиран ҳадафи бомбгузорон афсарони полис буданд, вале дар байни қурбониҳо афроди осоишта ҳам кам нестанд. аз моҳи июли соли гузашта, аз замоне ки оташбаси миёни ҳукумати Туркия ва ҳизби маъшудаи коргарони Курдистон аз эътибор соқит шудааст, манотиқи курднишини Туркия ноором мебошад. сар аз оғози соли равон чандин ҳодисаи бомбгузории маргбор дар шаҳрҳои Истанбул ва Анкара ҳам ҷой дошт.
шореҳи телевизиони настаящее время шоҳида яъқуб ки ҳафтаи равон аз сафари Туркия баргашт мегӯяд вазъи ин кишвар ба қадри кофӣ печида аст. ҳукумати Туркия шадидан мухолифи таъсисёбии ҳама гуна мухторияти курдҳо дар Сурия аст. онҳо бо таъсиси мухторияти курдҳо дар Ироқ шадидан норозӣ буданд, вале маҷбур шуданд ин воқеиятро қабул кунанд. агар чунин як мухторият дар Сурия таъсис ёбад, он мисли зарбаи корд ба пушти Туркия мешавад. аз ин хотир Туркия мехоҳад пеши роҳи инро бигирад. мусоҳибаи вижеи мо бо шоҳида яъқубро дар сомонаи озодӣ тамошо кунед. акси тарроҳи либосҳои миллӣ Макнуна Ниёзова дар чаҳорчӯби проҷаи чеҳраи Осиёи марказӣ дар шумораи ахири маҷаллаи итолиёи Донна нашр шуд. Макнуна Ниёзоваро баъди ин ба Кореяи Ҷанубӣ барои ширкат дар ҷашнвораи муди моделҳо, занҳои зебо ва тарроҳон даъват карданд, ки қарор аст моҳи май баргузор шавад. Макнуна Ниёзова 25 сол дошта 5 соли охир тарроҳи либосҳои саҳнавии овозхони маъруф Нигина Амонқулова мебошад. асосан касби тарроҳиро ба ман падарам интихоб намудан. кас бисёр мехостанд ки ман тарроҳ шавам, зебопараст, зебосоз шавам. аз интихоби падар хело ҳам розӣ ҳам. ба ман касби интихоб шуда хело ҳам маъқул ҳаст. ман дӯст медорам касби худамро. шакли пурраи мусоҳибаи ҳамкорам Сарвинози Рӯҳуллоҳ бо Макнуна Ниёзоваро аз сайти интернетии радиои Озодӣ дарёфт кунед. ва ахбори бештар аз инро дар сомонаи Озодӣ ва шабакаҳои иҷтимоии Facebook, Одноклассники ва Twitter пайдо кунед.